Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд соат пеш маросими вазнкашӣ ва охирон муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 291 баргузор гардид ва ҷуфти муҳорибаи асосии ин турнир Дастин Порье ва Ҷастин Гейҷи охирон суханҳои худро пеш аз муҳориба гуфтанд. Мо боша онҳоро тарҷума карда ҳозир пешкаши шумо мекунем. Шумо боша лайк ва комментария гузоштанро фаромӯш накунед. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. муҳорибаи навбатӣ дар карди асосии турнир, муҳориба дар вазни нимёна, Майкл Киеза зидди Кевин Холланд. якум дар тарозу Кевин Холланд, вазни расмии ӯ 76 килограмму 880 грамм. ва акнун рақиби ӯ Майкл Киеза. вазни расмӣ 77 килограмму 110 грамм. якум муҳорибаи карди асосии хонумон ва ҷанобон, Кевин Холланд зидди Майкл Киеза. муҳорибаи навбатӣ дар вазни сабук, Тони Фергюсон зидди Боби Грин. вазни расмии ҷаноб Грин 70 килограмму 530 грамм. ва акнун рақиби ӯ Тони Фергюсон. вазни расмии Элькукуй 70 килограмму 300 грамм. Боби Грин ва Тони Фергюсон хонумон ва ҷанобон. муҳорибаи навбатӣ дар вазни вазнин, Дерек Луис зидди Маркос де Лима. вазни расмии де Лима 118 килограмму 840 грамм. ва рақиби ӯ Дерек Луис. вазни расмии Луис 119 килограмму 520 грамм. Маркос де Лима зидди Дерек Луис хонумон ва ҷанобон. муҳорибаи навбатӣ дар вазни ним вазнин байни ду чемпиони пешина, Ян Блахович зидди Алекс Перейра.
вазни расмии Перейра 93 килограмму 210 грамм. ва рақиби ӯ чемпиони пешинаи вазни ним вазнин Ян Блахович. вазни расмии чемпиони пешина 92 килограмму 980 грамм. муҳориба дар вазни ним вазнин хонумон ва ҷанобон Алекс Перейра ва Ян Блахович. ва акнун муҳориба барои камарбанди БМФ Дастин Бриллиант Порье зидди Ҷастин Хайлайт Гейҷи. якум дар тарозу Ҷастин Хайлайт Гейҷи вазни расмии ӯ 70 килограмму 760 грамм. ва рақиби ӯ Дастин Бриллиант Порье. вазни Порье 70 килограмму 300 грамм. инак хонумон ва ҷанобон, ман бо Ҷастин Гейҷи. Ҷастин ин муҳорибаи олиҷаноб аст байни ду беҳтарин дар варзиш. Реванш. Ин муҳориба барои ту чӣ маъно дорад? барои ман ин ҳамаи чиз аст. шанси қасд гирифтан. ман бесаброна интизорам ки ин майдонро тарк кунам. рафтем. бесаброна интизорем барор ҷаноб. Ҷастин Гейҷи хонумон ва ҷанобон. акнун ман бо Дастин Порье хонумон ва ҷанобон. Дастин ин муҳорибаи олиҷаноб аст. дар якум муҳориба ту ғалабаи калон ба даст оварда будӣ. ин реванш барои ту чӣ маъно дорад? ин барои ман ҳамаи чиз аст. гӯш кунед, ман барои ҷанг тайёрам. паго вомехӯрем. ташаккур ки омадем. ман дар ин ҷо ҳафтаи хуб гузарондам ва дар октагон ҳамаи қувваи худро мемонам. хун, арақ ва оби дида. рафтем. Дастин Порье хонумон ва ҷанобон, муҳориба барои унвони БМФ. паго вомехӯрем. ташаккур ки омадем.